16 март таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шӯрои машваратӣ оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи 22-уми шӯро баргузор гардид. дар ҷаласа масъалаҳои вобаста ба рафти иҷрои қарорҳои шӯрои машваратӣ, натиҷаҳои таҳлил ва тавсияҳо оид ба рушди тиҷорати электронӣ, истифодаи воситаҳои муосири рушди соҳибкорӣ миёни занон ва ҷавонон, лоиҳаи рӯзномаи ҷаласаи ояндаи шӯрои машваратӣ мавриди баррасӣ қарор гирифт. зимни баррасии масъалаҳои ҷаласа пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мунтазам вусъат ёфтани раванди ислоҳотро тавассути муколамаи озоди байни давлат ва бахши хусусӣ бо баргузории ҷаласаҳои шӯро қайд намуда, дар ин замина беҳтар гардидани фазои сармоягузорӣ дар соҳаҳои воқеии иқтисодиёт, ташкили низоми шарикии давлат ва бахши хусусӣ, шомилшавии Тоҷикистон ба конвенсияҳои байналмилалӣ, таъсиси рейтинги кредитии соҳибихтиёрии Тоҷикистон, роҳандозии хизматрасониҳои электронӣ ба соҳибкорону сармоягузорон ва ислоҳоти дигарро натиҷаи фаъолияти самараноки шӯро арзёбӣ намуданд. таъкид гардид ки баҳри таъмини рушди устувори бахши хусусӣ, заминаи меъёрии ҳуқуқӣ дар самтҳои ба қайдгирии давлатии фаъолияти соҳибкорӣ, ҳимоя ва дастгирии давлатии соҳибкорию сармоягузорӣ ва низоми иҷозатдиҳӣ боз ҳам мусоид гардида, аз оғози соли 2022 мавриди амал қарор гирифтани Кодекси андози Ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳрири нав барои беҳтар гардидани фазои соҳибкорию сармоягузорӣ, гузариш ба технологияи рақамӣ ва ташкили ҷойҳои корӣ замина мегузорад. вобаста ба роҳандозии тиҷорати электронӣ ва нақши муҳими он, хусусан дар шароити пандемияи коронавирус, мавқеи пешбарандаро касб намудани он, фароҳам овардани имкониятҳо ҷиҳати коҳиш ёфтани хароҷот вобаста ба ташкили савдо, анҷом додани амалиётҳо ба таври ғайринақдӣ бо сарфи вақт дар муҳлати кӯтоҳ, инчунин ҷанбаҳои дигари масъалаҳои соҳа қайд карда шуд. ҳамчунин президенти мамлакат масъалаҳои бартараф намудани монеаҳоро дар фаъолияти бахши хусусӣ вобаста ба санҷишҳои беасос аз ҷониби баъзе мақомот қайд намуданд. дар ин робита зикр гардид ки пурра ҷорӣ намудани низоми электронӣ дар муносибатҳои байни мақомоти санҷишӣ ва субъектҳои соҳибкорӣ шаффофиятро таъмин намуда, барои саривақт муайян ва бартараф кардани камбудиҳо ва аз байн бардошта шудани зарурати гузарондани санҷишҳои зиёд имкон медиҳад. оид ба рафти иҷрои қарорҳои шӯрои машваратӣ қайд гардид ки қарорҳои қабулгардида ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар соҳаи саноат, аз ҷумла мукаммал намудани заминаи меъёрии ҳуқуқӣ, баландбардоштани иқтидорҳои истеҳсолӣ ва содироти бештари маҳсулот, рушди тиҷорати электронӣ, таъсиси марказҳои логистикӣ ва дигар масъалаҳои мубрами рушди соҳибкорию сармоягузорӣ равона карда шуданд. дар ин замина нақшаи чорабиниҳо оид ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар соҳаи саноат барои солҳои 2021-2023 бо қарори ҳукумати мамлакат аз 2 сентябри соли 2021 тасдиқ гардида, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сиёсати давлатӣ дар соҳаи саноат аз 23 декабри соли 2021 қабул карда шуд. ҳамчунин дар самти такмил додани барномаҳои таълимии муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ дар асоси талабот ба эҳтиёҷоти бозори меҳнат, стандарти давлатии таҳсилоти олии касбӣ бо назардошти талаботи меъёрҳои байналмилалӣ таҳия гардид. натиҷаи дигари ислоҳот ин роҳандозии муваффақонаи низоми содироткунандагони ба қайд гирифташудаи Иттиҳоди Аврупо буда. тазаккур дода шуд ки дар низоми мазкур 61 ширкати ватанӣ ба қайд гирифта ва соли 2021 тавассути ин низом аз ҷониби ширкатҳои мазкур дар маҷмӯъ ба маблағи зиёда аз $19 миллион маҳсулот содир карда шуд. тавре қайд карда шуд, дар раванди тақвияти хизматрасониҳои давлатии электронӣ ба соҳибкорону сармоягузорон аз ҷониби вазорату идораҳо, аз ҷумла заминаи мобилии соҳибкор бо 3 забон – тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ таҳриррезӣ гардида дар шабакаи интернет роҳандозӣ шуд. вобаста ба натиҷаҳои таҳлил ва тавсияҳо оид ба рушди тиҷорати электронӣ ки дар ҷаласаи шӯрои машваратӣ баррасӣ гардиданд, қайд карда шуд ки мукаммал намудани қонунгузорӣ дар соҳаи танзими тиҷорати электронӣ ва инфраструктураи он барои рушди тиҷорати электронӣ дар ҷумҳурӣ муҳим буда. дар ин самт тадбирҳои дахлдор бояд андешида шаванд. дар ҷаласа вобаста ба истифодаи воситаҳои муосири рушди соҳибкории бонувон ва ҷавонон, хусусан масъалаҳои дастгирӣ ва таъмини рушди соҳибкории бонувон ва ҷавонон, нақшаҳои минбаъда ва тадбирҳо ҷиҳати
амалӣ созӣ, барнома ва дигар санадҳои рушди соҳибкории бонувон ибрози назар карда шуд. инчунин дар ҷаласа шӯрои машваратӣ қарор қабул кард, ки масъалаи таъмини рушди устувори соҳибкорӣ ва ҷалби сармоя барои саноатикунонӣ бо суръати кишвар барои баррасӣ ба ҷаласаҳои ояндаи шӯро пешниҳод карда шавад. ҷиҳати баррасӣ ва муҳокимаи масъалаҳои рӯзномаи ҷаласа раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ Саъди Қодирзода, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди корбони Аср Абдулло Ҳасанов, раиси шӯрои ҳамоҳангсозии шарикони рушд, ҳамоҳангсози доимии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон Сезин Синан Оглу, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди инноватсия дар технологияи муосир Фаррух Солеҳов, роҳбари намояндагии барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон Ленни Монтиэл, намояндаи доимии Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон Озан Севимлӣ, роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Шафқат Манзура Ғафурова, роҳбари намояндагии Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд дар Тоҷикистон Рика Ишии ва роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Асрори Санг Далер Шарифӣ баромад карда андешаҳои худро вобаста ба масъалаҳои баррасишуда иброз намуданд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шӯрои машваратӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаро ҷамъбаст намуда, вобаста ба нуқтаҳои дар он зикр гардида ба вазирату идораҳо ва масъулини мақомоти давлатӣ дастуру супоришҳо ва ба шарикони рушд тавсияҳои дахлдор доданд. аз ҷумла дар робита ба нокифоя будани нишондиҳандаҳои бахшҳои сармоягузорию соҳибкорӣ барои таъмини рушди устувори кишвар бо дар назардошти хавфу омилҳои манфии берунӣ ба вазирату идораҳо, шӯроҳои соҳибкорию сармоягузорӣ назди раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо супориш дода шуд, ки ташаббусҳои созандаи соҳибкорону сармоягузоронро ҳамаҷониба дастгирӣ карда ҷиҳати боз ҳам афзун намудани ҳиссаи бахши хусусӣ дар иқтисодиёт чораҳои иловагӣ андешанд. таъкид гардид, ки дар ин самт хусусан ба такмили низоми дастгирии соҳибкорию сармоягузорӣ ва тақвияти нерӯи инсонӣ, ҷорӣ намудани технологияҳои муосир ва истифодаи дурусти онҳо, ки рақобатнокии миллиро таъмин менамоянд, бояд таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир карда шавад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни таҳлили вазъ вобаста ба шиддат пайдо кардани ҳолати геосиёсии ҷаҳон, авҷ гирифтани низоъҳои тиҷоратӣ, болоравии нархи молу маҳсулот дар ҷаҳон, хусусан маводи озуқаворӣ ва сӯзишворӣ, ҷорӣ гардидани маҳдудиятҳо дар шабакаҳои логистикии интиқоли молу маҳсулот ва дигар омилҳои берунӣ ба иқтисодиёти Тоҷикистон, дар назди шарикони рушд зарурати такмили барномаву нақшаҳоро ҷиҳати афзоиш додани кӯмакҳо дар самти кам кардани таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди кишвар, дастгирии буҷети давлатӣ, татбиқи лоиҳаҳои афзалиятноки сармоягузорӣ, ҷалби ҳарчи бештари сармоя ва маблағгузории ташаббусҳои соҳибкорону сармоягузорон ба миён гузоштанд. бо дар назардошти нақши муҳими тиҷорати электронӣ ҳамчун омили пешрафти иҷтимоиву иқтисодии кишвар пешниҳод карда шуд, ки шароит ва инфрасохтори соҳа барои гузариши тиҷорат аз шакли маъмулӣ ба электронӣ дар кишвар тақвият дода шавад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати самаранок танзим намудани муносибатҳои соҳибкорӣ дар самти тиҷорати электронӣ, вазорати рушди иқтисод ва савдо ва маркази миллии қонунгузориро вазифадор карданд, ки якҷо бо дигар вазорату идораҳои дахлдор барои ҳарчи зудтар таҳия ва қабул намудани Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тиҷорати электронӣ бо фарогирии талабот, қоидаҳо ва тартиби ташкили фаъолият дар ин соҳа тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. ҳамчунин бо мақсади таъмин намудани рушди ҳамаҷонибаи тиҷорати электронӣ дар кишвар ба вазорати рушди иқтисод ва савдо супориш дода шуд, ки лоиҳаи стратегияи рушди тиҷорати электронӣ ва барномаи амал оид ба татбиқи онро таҳия ва ба ҳукумати мамлакат пешниҳод намояд. стратегия ва барномаи амал бояд маҷмӯи чорабиниҳоро оид ба баландбардоштани малакаи рақамӣ ва молиявии аҳоливу соҳибкорон, рушди инфрасохтор ва логистикаи тиҷорати электронӣ, такмил додани гардиши ҳуҷҷатҳо ва пардохтҳои электронӣ фарогир бошад. аз ин рӯ сарвари давлат сохторҳои марбутаро вазифадор намуданд, ки чораҳои самараноки гузариши муназзам аз низоми анъанавӣ ба низоми рақамиро бо дар назардошти масъалаҳои муҳими соҳа, аз ҷумла роҳандозии ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои электронӣ дар амалиёти тиҷоратӣ, истифодаи васеъи кортҳои бонкӣ ва мобилӣ, коҳиш додани ҳаҷми тиҷорат бо пули нақд, ҷорӣ намудани расидҳои электронӣ ва дигар ҷанбаҳои рушди соҳа амалӣ намоянд. дар баробари ин бояд амнияти иттилоотӣ ва бехатарии киберӣ дар ҳама соҳаҳои истифодаи технологияҳои рақамӣ таъмин карда шавад.
вазорати маориф ва ин ва дигар сохторҳои марбута аз президенти мамлакат супориш гирифтанд ки барномаҳои таълимиро ҳарчи зудтар такмил дода барои омӯзиши васеъи технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ шароити мусоид фароҳам оваранд. дар ин раванд таҳия ва татбиқи барномаи омодасозии кадрҳои соҳаи технологияҳои иттилоотиву коммуникатсионӣ бо истифодаи усулҳои муосири таълим мувофиқи мақсад дониста мешавад. вобаста ба нақши муҳими паркҳои технологӣ дар ҳалли масъалаҳои таъсиси ҷойҳои навикорӣ, рушди тиҷорати электронӣ, афзоиши ҳиссаи технологияҳои иттилоотӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ва тавлиди маҳсулоти глобалӣ ба вазорат идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш дода шуд ки ҷиҳати мукаммал намудани заминаи меъёрии ҳуқуқӣ вобаста ба фаъолияти паркҳои технологияҳои иттилоотӣ ва таъсиси онҳо чораҷӯӣ намоянд. ضمن سخنرانی در جلسه شورای سرمایه‌گذاری پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان تاکید نمودند که مکمل سازی و ساده‌گردانی سندهای معیاری حقوقی و فراهم آوردن شرایط باز هم مساعد برای صاحبکاری بانوان به خصوص دسترسی به ذخیره‌های مالیوی ارزان، تامین نمودن انفراساختار جهت فعالیت ثمراناک بانوان و کسب آموزی و بلند برداشتن ملکه صاحبکاری آنها مهم ارزیابی می‌گردد. аз ин рӯ ба кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва котиботи шуро супориш дода шуд ки якҷо бо дигар вазорату идораҳо лоиҳаи барномаи рушди соҳибкории бонувон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030-ро таҳия ва пешниҳод намоянд. ба кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ супориш дода шуд ки якҷо бо дигар вазорату идораҳо оид ба таъсиси фонди дастгирии лоиҳаҳои инноватсионӣ ва лоиҳаҳои нав оғозшавандаи ҷавонон ки аз ҳисоби сармоягузориҳо ташаккул меёбад пешниҳоди мушаххас манзур намоянд. ба шарикони рушд тавсия дода шуд ки дастгирии худро дар ин самт тақвият бахшанд. ҳамчунин кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ ва котиботи шуро вазифадор гардиданд ки якҷо бо дигар вазорату идораҳо дар хусуси боз ҳам беҳтар намудани фаъолияти соҳибкории ҷавонон таҳлили ҳамаҷониба гузаронда натиҷаи онро бо тавсияҳу пешниҳодҳои мушаххас ба ҷаласаҳои ояндаи шуро манзур намоянд. ҳоло барои амалисозии шарикии давлат ва бахши хусусӣ дар кишвар заминаи зарурии меъёрии ҳуқуқӣ фароҳам оварда шудааст ва истифодаи васеъи он дар соҳаҳои мухталифи иҷтимоиву иқтисодӣ ҷиҳати рушди истеҳсолоти ватанӣ, баландбардоштани сатҳи хизматрасониҳо ва таъсиси ҷойҳои навикорӣ бояд таъмин карда шавад. аз ин лиҳоз сарвари давлат ба кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, вазорату идораҳои соҳавӣ ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш доданд ки намунаи ягонаи шаҳрномаи ҳамкорӣ оид ба сармоягузориро таҳия намуда барои истифодаи васеъ механизми шарикии давлату бахши хусусӣ ва татбиқи лоиҳаҳои бештар дар ин самт тадбирҳои заруриро амалӣ намоянд. дар охир президенти мамлакат раиси шӯрои машваратӣ оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори итминон намуданд ки татбиқи қарорҳои дар ҷаласаи имрӯзаи шӯро қабул гардида барои боз ҳам беҳтар шудани фазои сармоягузорӣ ва рушди соҳибкорӣ дар кишвар мусоидат менамоянд. бо ҳамин ҷаласаи 22-уми шӯрои машваратии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба беҳтар кардани фазои сармоягузорӣ ба охир расид.